салом ба ҳама мухлисони Барселона. Имрӯз барои шумо хабарҳои гарм аз дастаи дӯстдоштаи мо дорем. Аввалан сармураббии Барселона Ханси Флик якҷоя бо директори варзиши Деку нақша доранд ки аз истеъдоди ҷавони худ Касадо бозингари универсалӣ созанд. Ин қарор метавонад дастаи моро хеле қавӣ гардонад ё баръакс ба рушди бозингар халал мерасонад. Аммо ин ҳама нест. Барселона ба ду вингери аъло таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад. Хвича Кварацхелия аз Наполи ва Нико Вилliams аз Атлетик Билбао. Ин трансферҳо барои Барсаи ҳозира лозиманд ё не, дертарак хоҳем фаҳмид. мо инчунин мехоҳем ёдрас кунем ки канали мо ба шарофати дастгирии шумо фаъолият мекунад. мо сарпараст надорем, бинобар ин ҳар гуна кӯмаки шумо тавассути донатҳо хеле қадр карда мешавад. Ссилка барои донат дар комментария монда шудааст. ва албатта фаромӯш накунед ки ба канали телеграми мо обуна шавед ки дар он ҷо мо ҳар рӯз хабарҳои тозатарин дар бораи Барселонаро нашр мекунем. Дар он ҷо шумо ҳамаи чизро пайдо мекунед ва метавонед бо дигар мухлисони вафодори даста суҳбат кунед. Ссилкаи телеграм канал дар описаниеи ин видео. Акнун дар ягон ҷо ба аз уршинед, мо бошем сар мекунем. ман ҳамчун мухлиси Барселона воқеан нигаронам ки Марк Касадоро мехоҳанд ҳамчун бозингари универсалӣ истифода баранд, мисли он ки бо Сержи Роберто чунин карданд. Роберто бешубҳа барои даста бозингари арзанда буд, аммо универсализмаш аксар вақт ба ӯ халал мерасонад ки потенсиали худро дар як мавқеъ пурра нишон диҳад. Ин махсусан вақте аён буд ки ӯро ҳамчун затичка дар мавқеъҳои гуногун истифода мебурданд, ба ҷои он ки ба ӯ имконият диҳанд ки дар нақши табиии худ дар нимҳимоя рушд кунад. Касадо бо сатҳи бозӣ ва потенсиалаш сазовори он аст ки нимҳиматгари асосӣ дар клуби топ бошад. Дар айни замон ӯ натиҷаҳои олиҷаноб нишон медиҳад ва нишондиҳандаҳояш дар Ла Лига худашон гап мезананд. гузарондани ӯ ба мавқеи муҳофизи рост ба назари ман метавонад рушди ӯро маҳдуд кунад ва ба ӯ имконият надиҳад ки ба он баландиҳое ки ӯ албатта қодир аст бирасад. Агар сухан дар бораи зарурати иваз кардани Жуэл Кунде равад, шояд бояд дигар вариантҳоро баррасӣ кард бе қурбонӣ кардани пешрафти Касадо. Кунде бозингари қавӣ аст ва дар клуб дигар имконот барои иваз кардани ӯ вуҷуд доранд, вақте ки ин зарур аст. ман хеле умедворам ки роҳбарият ва ҳайати мураббиёни Барселона қарори санҷидашуда қабул мекунанд ва ба Касадо иҷозат медиҳанд ки дар нимҳимоя рушд кунад, ки дар он ҷо ӯ воқеан метавонад яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон шавад. арзиш надорад ки хатогиҳои гузаштаро такрор кунанд ва бозингари бо истеъдодро ба бозингари универсалӣ вале то охир амалӣ нашуда табдил диҳанд. хайне дӯстон. мавзӯи гузашти эҳтимолии Нико Вилliams ба Барселона бисёр саволҳоро ба миён меорад. дар аввал шояд чунин менамояд ки ҳоло ин бозингар чунон зарур нест, чунки дар даста бозингарони хубе мисли Олмо, Гави, Ямал ва Рафа ҳастанд. вале агар ба вазъият ва эҳтиёҷоти стратегияи даста назар андозем, маълум мешавад ки Вилliams метавонад дар ояндаи Барселона нақши муҳим бозад. аввалан, Нико Вилliams малакаҳои хосе дорад ки метавонанд дар бозиҳое ки гуногунии ҳамлаҳоро талаб мекунанд муҳим бошад. гарчанде Рафиня ва дигар бозингарон метавонанд бо суръат бозӣ карда бо самар фишор оваранд, Вилliams бозии мувозинатнок дар канорҳо пешниҳод мекунад ки ин махсусан дар ҳамлаҳои позитсионӣ муҳим аст. дар бозиҳо монанди бозӣ бо Сосидад ин ниҳоят муҳим аст, зеро бе дастгирии лозима дар канорҳо ба даста душвор аст ки дифои рақибро шикананд. илова бар ин, рақобат дар дохили даста ҳамеша барои беҳтаршавии натиҷаҳои инфиродӣ ва даставӣ мусоидат мекунад. ҳузури бозингаре мисли Вилliams метавонад барои дигар бозингарон ангеза бошад ки онҳо ором нашаванд ва барои рушд кӯшиш кунанд. ин барои Рафина махсусан муҳим аст ки гарчанде қувваҳои хуб дорад, метавонад дар бозии позитсионӣ душворӣ кашад. ҳузури Вилliams ба мураббиён имкони бештар барои интихоби стратегияҳои гуногун медиҳад. аз нуқтаи назари молиявӣ, фурӯши Ферран ва Кристенсен метавонад қадами оқилона барои озод кардани маблағ ва ҷой дар даста бошад. ин на танҳо барои ҷалби бозингари нав, балки барои тақвияти дигар мавқеъҳое ки ба онҳо зарурат аст кӯмак мекунад. Фатӣ бошад, метавонад барои захира нигоҳ дошта шавад, махсусан агар ӯро дар мавқеи 10 нигоҳ кунанд ки таҷриба ва малакаҳои ӯ муфидтар шаванд. дар охир, хариди Нико Вилliams метавонад барои Барселона як қадами муҳим дар роҳи тақвияти модели бозии худ ва расидан ба баландии нав бошад. ин қарор ба назари мутавозин ва ба нақшагирии стратегӣ ниёз дорад, вале потенсиали он барои даста равшан аст.
ҳамчун мухлиси Барселона ман наметавонам ба вазъияти Хвича Кварацхелия ва эҳтимоли гузариши ӯ ба дастаи мо беэътиборӣ кунам. Дар солҳои охир мо дидем ки Барселона бо мушкилоти молиявӣ ва маҳдудиятҳо дар сабти бозингарони нав рӯбарӯ мешавад. Бо вуҷуди ин, таваҷҷӯҳ ба бозингарони бо истеъдоди чун Кварацхелия комилан асоснок аст. Хвича худро ҳамчун як вингери олиҷаноб дар Наполи нишон дод ва малакҳои ӯ метавонанд барои Барселона махсусан дар заминаи мушкилоти кунунии мо дар канорҳо кӯмаки бузург бошанд. Аммо бо дар назардошти воқеиятҳои молиявӣ гузариш бо маблағи 100 миллион евро ғайриимкон менамояд. Мо аллакай дидем ки клуб маҷбур буд барои риояи қоидаҳои молиявии бозӣ ба ҳилаҳои гуногун муроҷиат кунад ва чунин қадам метавонад хатарнок бошад. Аз тарафи дигар, вазъият бо Наполи ва президенти онҳо Аурелио де Лаурентис ташвишовар аст. Маълум аст ки де Лаурентис борҳо бозингаронро дар даста нигоҳ доштааст, ҳатто агар ин ба манфиати онҳо набошад. Мисолҳои Кулибалӣ, Гамшик, Осимхен ва дигарон нишон медиҳанд ки Наполи ба озод кардани ситораҳои худ шитоб намекунад. Ин метавонад барои Хвича монеаи ҷиддӣ шавад, агар ӯ қарор кунад ки шартномаро то соли 2029 бо маблағи 100 миллион евро тамдид накунад. Аммо Кварацхелия имтиёз дорад. Шартномаи ӯ соли 2027 ба охир мерасад ва агар ӯ онро тамдид накунад, Наполи маҷбур мешавад ки ӯро то соли 2025 фурӯшад, то ки бозингарро ройгон аз даст надиҳад. Ин барои Барселона имкониятҳо фароҳам меорад, агар клуб тавонад роҳеро барои убур аз маҳдудиятҳои ҷорӣ пайдо кунад. Ҳамзамон мо мухлисони Барселона бояд фаҳмем ки ҳатто бо тамоми истеъдодҳои Хвича устувории молиявии клуб бояд дар аввалият бошад. Ба мо на танҳо бозингарони ситора, балки рушди устувори даста лозим аст. Аз ин рӯ шояд бояд ба дигар вариантҳои тақвияти ҳайат ки аз ҷиҳати молиявӣ воқеӣ мебошанд диққат диҳем. Дар хотима, вазъият бо Кварацхелия моро дар ду роҳ мемонад байни пурқувват кардани даста ва зарурати риояи маҳдудиятҳои молиявӣ. Ҳамчун мухлис, ман умедворам ки Барселона ҳалли оптималиро пайдо мекунад ки ба мо имкон медиҳад дар сатҳи баланд рақобатпазир боқӣ монем. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ намоед. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.